Салом алейкум мардум, чиқари дидесен навори имрӯзаи мо дар Toyota Camry кузови 45-да. Toyota Camry ёзи американ ки Sky ҳами Camry кузови 40-45 ай ҳама дар кузови хушруш ҳамияй. Американко поён дар спойлер доран, спойлерҳои бар доран, багаж дар спойлер доран. Баъд салоншам комплекташаш камтарак дига хеле дар бораи салоншам боли камтар маълумот метем. Американко чун ҳамин рестайлингош ҳозир мошини мо соли 2011 рестайлингош мотори 2.5 3.5 қати истеҳсол мешаванд. Мотори 2.4 ҳами кузовда фақат Дубайда мешава, Европада. Дар бораи внешний видиш чӣ гуфтанем? Ай ҳамада ман фикр мекунам ки Toyota Camry удачни ҳамада Toyota Camry ки номи ҳами Camry номи Toyota-ра бардошта ҳами кузовай ба чӣ хотир? Ба хотири нюбиваймигиш, ба хотири нюбиваймиги моторш, коробкаш, ходовояш, салоншам хами чӣ кнопка пнопкаи ҳаст, чӣ пластмассои как пластмассшам дар дуруи салон ку бисёрай, деки ба ҳар ҳол чӣ кнопкаву чӣ чизе ҳастай далгавечниянд, хизмат мекардагиянд. Toyota худаш ай ҳами кузов номи баландша аллакай бировард. Хай ки Тоҷикистонда ҳозир ҳамин модели Camry аҳамият дода бошен агар бисёртар шудагиай. Ман фикр мекунам ки мерседесҳои сечкаи 200 кузов ҳозир Тоҷикистонда бисёр шудагиай. ҳамин мошин майда ҷои ҳамун мошинҳоро гирифтаесташ. Ака мерседес сечкам нашод мотораш, нашод ходовояш, нашод дурун салонаш шумайзарат хеле мошини зурай. Ба ҳамун хотир ман фикр мекунам ки ягона ҳамин мошине ки ҳозир ҷои ҳамунро гирифта метавонад ҳамин мошинай. Ин мошина бо плюси газ мешава. Тоҷикистонда бугӯи ҷои туғре мегирифтагишам бисёрай. Внешний видчам агар аҳамият ден худаш ҳарчанд Toyota боша ҳами кузовда ҳами кузова чӣ хеле кардан камтар хеле бузбалаи бо имин агар ҳамин навороти ҳам хеле бугӯи комплектация ҳам хеле американский боша. Хоб дискош ҳамина дискои Touring мегам ба фикрам. Худаш камтарак хеле бузбалатари бо хеле стройнитари хеле биқача метова. Хоб дар бораи внешний вид хаб гуфтем ки бисёртон ҳаматон диден чӣ хеле аст, чӣ хеле нестай. Американкош баъд не стопош инҷа диёдави хеле донача мешава. Хай иам назар ба ака дига мошинро мисол намерем, назар ба ҳами кузови Европаша, назар ба кузови Дубайша хеле хушрӯтар метава. Ина спойлер чизе аст, ҳами бо камтар ина ёки ина иҷош внешний вид мошина камтарак хеле бо боли богатитар, бо боли серьёзнитар мегира. Европа ҷо ки Дубайшда агар 7.5 боша дугулуштел мешава. Американко ҳами 2.5 кишид ҳамаш дугулуштела мешаванд. Ақиб агар назар кунӣ ҳами 2.5 7.5 ша бисёр вақт ҳамиҷаш мефаҳмӣ ки худаш Америка гуфтем ҳамаш дугулуштела мешаванд. Дар бораи салонша худаш скаминкои Toyota Camry ҳамин кузови 40-45 комплектация американкаш. Скаминкош хеле боли камтарака хеле види хеле спортивнитар ҳам хеле кардагиянд. Агар дуруст ягон комплектация ки бигӯ ягон одама удивид мекунӣ ба хайрат меёри ҳами Camryҳо ҳамаш ягон комплектация хеле бигӯ зур надоранд. Мотораш 2.5 хай ина ҷо кушода, ина ҷо 100% кушода. Мотор айсоби удачни буромаданаш. Рестайлинг дар ҳамин мотори 2.5 қати коробка задан. ҳамин мотора дига Camryҳои хоб 4 мегем кузови 50 уда, Camryҳои 5 да кузови 55, Camryҳои 6 да кузови 70. ҳамаи ҳамун Camryҳода айсоби удачни дани ҳамин мотор ҳамин коробка ҳамаш ҳамин моторро насб кардан. Озир ман моторша капочаё ки мошон нишон метавонам. Дар бораи чизи чора кам доштанаш бисёриҳо маълумот дорам. Барои ҳам тезрак вақти дуруз намегирем. Ба фикр мекунем ки тезрак калтатар мешава. Хоб ина мотораш бугӯ ягон ҷои нарикани суса имин ҳамин мотори 2.5 проблемаҳои серьёзни хиша надоранд. Иҷа хишам ака ҷои интересни ҳам неста. Соҳиби Toyota худаш и капоча редкам ҳуй мекуна бигем мешава. Дар бораи салонаш ака комплектация ё чи ана бу комплектация наворот чи надорам. Ба ҳамин хотир ина хай дар бораи скаминка ҳам хеле ҷош нақл мекунем. Ина скаминкаош хай ки боли хеле комфортнитар, боли спортивни башара кардагия. Ба фикр мехоҳад ҳозир рекламаоша суратоша шумо нишон метем. Хай ки обични дела боковоёш электронни, на рулш эскаш бо многофункциональный рул дора. Рулш боли хеле базебтара кай назар ба дигароша. Дига бугӯ ягон приёмчики зуре ки дар дига мошина ҳами обични мошин чӣ дора? Иам ҳамаи просто ҳамун чизо бақувватанд ида. Ина торпеда марпедаш хай ки мягкий пластикай. Ҳай рул пул вообще мошини комфортна бо хай ина круиз контрол дошта ки круиз контрол мошинам кӯнам дорам. Дар бораи салонаш дар вақти ҳайкадан чӣ хеле ашушониё аст маълумот метем. Дар бораи расходи мошин ҳам примерно около 10 литр мехӯрад. Хай ки зависи тарзи ҳайкаданам мекуна, зависи трассаи дуруи шаҳр айёам мекуна. Смешинам цикле 10 литр мехӯрад. Мошини мо газ бо насб кардагия ҳамин моторо бо газ ҷонон туғри мегирад. Дар бораи равишаш
рула гӯш кардан дига чиёш ягон ҷӯшак бугӯи қапи бугӯи безеба ихеле неста ҳами чиста мошини хизмат мекарда ин мошини нюбивайми ака пластик пластикош дар дигар навор мо гуфтагем ки пластик Toyota айсо пластик ҳеҷ вақт номи хеле баланд бировардаги набуд пластикош на самом деле ин мошинам ака пластикош безебанд инами краска пластикои ҳамиҷо мераванд исусо одаме ки бугӯи наворот дар кор ягон бугӯи технологически ягон чизи дар кора ӯ одам дар ин мошин хеле чизоро ёфт намекунам умуман ин мошин ҳам мошине ки ҳака нашуд дизайнаш каму как мада лично дизайн ҳамин мошин маъқула именно ҳами эскаш маъқулай мошин видаш хушрӯай плюс минусош ҳозир бигем дарбораи дизайнаш хай хушрӯай именно боза модели эскаш ман фикр мекунам ки ҳамада ҳами види удачниш ҳами видай хоб дарбораи шумоизоляцияш хай ки ҳами Toyota ки шумоизоляция нашуд хадавош мягкия хадавош боз зур ки нюбивай миай ҳарчанд озим гуфтам ки ҷои Mercedes сечкара мегира хадавои Mercedes сечкам зурай не ки иам бо бахтча зурай бугӯи дига дарбораи ягон гапи зиётиам ака гуфта намешава мошини надёж ния бугӯи ягон ҷо минусои конкретни минус ҳамин асо Toyotагиша ки пластики ҳама ҷош ягон ҷо хеле скрип мумкин бошаву не ки бугӯи хадавош хеле ягон ҷош чиай жёсткиги ҳам нестай 100% срыпай мягкияй расходчам созай хулоси гап ҷои ҳами сечкара ҳамин мошин алиш кардан метавонад касе агар вибрш айнан ҳамин мошинда боша мошин беҳуда ҳами кузов да ҳами Toyota номи баланд бировардаги нестай ба ҳамин хотир каси хариданияй метавонен смела бихарен ягон гапи зиёти ягон гапи беҳуда нашуд ин мошин гуфта намешава баъд ин мошина ки бугӯи лоиқи хеле ҳам нестанд хай Toyotовски ошушенияй леки ба ҳар ҳол нюбива мия мошин нашуд динамикаш агар бугӯи ягон ҷода разгон мегирам ягон чиро афгон мегирам хай ки на самом деле дувонимам бугӯи хар нест хари ланг нест соз ҳамин дуруи шаҳрда беғарз аз дуруи шаҳрам агар ягон вариантои горни порни боша ҳар ки тези баъдам нарай нормални мебуре хеле скучни мошин нестай баъд боя плюси ҷидди ки Toyota ҳамия ки дарбораи нархаш ҳамин мошино ман фикр мекунам як 5-6 сол пеш зуруш 130,000 ӯ вақто доллар курс дига хела буд нархаш $13,000 буд ҳозиам агар бугӯи зуруша бихарам нархаш бо $13,000 ки ям як плюси хеле ҷиддие ки дига маркҳо ранги ин мошин нарха қабида наметавонанд ба ҳамин хотир чизе гуфтам мошин сазовора на самом деле мошин дастойне касе харидания бигире агар ба фикри ман шахсан набоша бурд мекунаву ягон хел бохт намета бачаҳо касе агар бифура ки дар бораи мошини дӯст дошташ маълумот бигира ки маълумоти бисёртар бигира дар ҳам комментария бинависед калон мошина шумо мехоҳем ва агар комментария касе ки лайки бисёртар гирифт ман мошина обязательно дар навори худам ҷо мекунам ябура ки теза ба фикрам ба анҷом метем касе ки навораи мо маъқул аша با ما باشین. خیر.